Приятно? А вы знаете, о чем идет речь? Закажи от 3 или более поездок. Выиграй смартфон Samsung A10s или 10 бесплатных поездок. В течение 14 дней закажи такси по номеру 2424. Конкурс действует до 30 декабря. Такси 24. Быстро, удобно, приятно. بینندگان عزیز و ارجمند، تشکر میگیم با شمایی که با ما هستید. ما را از اون طرف اکران همراهی کرده شدید و باید قید کرد که عین زمان ما قرار داریم در شهر افسانوی تاشکند و این ساعت و این لحظه ما برای آراستن صحبت نوبتی دعوت نمودیم، یعنی خواهش کردیم از نفری که سیمایش علاقه با میلیون ها نفر آشنا است و در تمام ایجادات و فعالیت توانست از قلب‌های میلیون ها نفر خانه خریده باشد. افراد انگلیکلر استودیو میکروفون قرشیده محمود خان احراری گفتن نمیتونم برای که این سخن allakay ها صاحب خود رو دارد. Ba'zi xonandalarni o'z ismi sharafini ruscha talaffuz bilan aytishi g'ashimni keltiradi. Rayhon Ganiyeva, Sevara Nazarxon, Rashid Xalikov. Bunga mutlaqo qarshiman. Studiya mikrofonlari qarshisida Davron Kabulov. Davron Kabulov, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. از دیدن شما به نهایت خرسند هستیم. Biz judayam boshimiz osmonga yetdi. аз ташрифи шумо ба коргоҳамон сари мо низ ба осмон расид. ҳамчун намояндагони давлати ҳамсояи Тоҷикистон қадамҳоятон ба даргоҳамон расид. мо аз ин бениҳоят шодем. Manzilimizga qadamingiz yetganidan biz judayam xursandmiz. Rahmati kalon, albatta ba shumo az Tojikiston va alalxusus az muxlisoni tojik zabonaton mo salomi garmu jo'shon ovardem. Minnatdor ҳастам. Tojikistonlik muxlislarimiz oxirgi yillarda солҳои охир дар барномаҳои консертие ки дар шаҳри Тошканд баргузор мегардад, аз фаъолии мухлисони тоҷикистониямон ҳамеша мефахрем. ин ҳолат ба мо доимо боиси ифтихор аст ва аз тарафи дигар ошноӣ пайдо кардан бо санъати мардуми ҳамсояи Тоҷикистон боиси ифтихор гардида истодааст. bizga judayam katta bir iftixor bag'ishlaydi. Ikkinchi tarafdan qardosh tojik xalqi bilan san'at yo'lida oshno tutinayotganimizdan boshimiz osmonga yetadi. Rahmati kalon, акои Даврон, бисёре аз ҳамкасбони шуморо дар Тоҷикистон мебинем, аммо шуморо не. Мегуфтед ки то ба имрӯз ба Тоҷикистон сафар доштед? Yo'q, Tojikiston Respublikasi. Не, то имрӯз ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар надоштам, лекин насиб бошад дар соли минбаъда, яъне соли 2020 бо гурӯҳи ҳаҷвии миллион ба Тоҷикистон рафтанӣ ҳастем. Насиб etsa ko'zda tutilgan. албатта шуморо бо ҷону дил интизор мешавем. аз эҷодкорони Тоҷикистон кадомашонро мешиносед? шояд бо ягон нафари онҳо риштаи дӯстӣ дошта бошед? Ochig'ini aytadigan bo'lsam, Tojikiston шоу бизнеси degan агар росташро гӯям, солҳои охир вақте ки шоу бизнеси Тоҷикистон мегӯянд, албатта пеши назари мардуми Осиёи Миёна Шабнами Сурайё меояд. Shabnami Surayyo kelishi tabiiy. ҳақиқат ин аст ки ҳамчун мухлис баҳри ҷиддӣ пайгирӣ кардани эҷодиёти на танҳо тоҷикистониён, балки қирғизҳову қазоқҳо, ҳатто ки ҳамкасбони худамон ки дар Ӯзбекистон фаъолият бурда истоданд, вақт пайдо карда наистодаем. Vaqt bo'lmayapti. Sababi qo'shiqlarni eshitamiz.
сурудҳояшонро гӯш мекунам. Вақтҳои охир риштаи ҳамкорӣ рушд карда истодааст ва пӯшида нест ки дар шаҳри Тошканд низ бисёри клипҳои хешро ба навор мегиранд ва дар ҳолати танзими ҳамон клиптаронаҳо агар чашмонамон наафтад, дигар барои пайгирии эҷодиёти онҳо вақт дарёфт карда натавониста истодаем, зеро мо лоиҳаҳои калонро оғоз намудем. Аз ин хотир имрӯзҳо тамоми фикру хаёламон бо лоиҳаи ҳаҷвии миллион банд аст. дар барномаи консертии «Миллион», агар иштибоҳ накунам, аъзоёни гурӯҳ яке аз сарояндаи тоҷик қадами Қурбонро ҳам тақлид карданд. Мегуфтед ки чаро гурӯҳи «Миллион» маҳз ҳамон сарояндаро интихоб карданд ва худи шумо қадами Қурбонро мешиносед? дар интихоби суруди қадами Қурбон дурӯғ нагӯям, ман алоқаманд нестам. Ин фикр ва хоҳиши иштирокчиёни гурӯҳ Маъруф Носиров ва Алишер Ботиров мебошад. ман дар мавриди машқу тамрин аз онҳо мепурсидам ки қадами Қурбон дар ҳақиқат ҳам машҳур аст. Онҳо ҳама бо як овоз мегуфтанд ки воқеан ҳам тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ бо ҳунарнамоии хеш ӯ ҳамагонро дар ҳайрат овардааст. ва баъди оне ки мо ин тақлидкориро ба саҳна гузоштем, ман аз қабул ва реаксияи тамошобинон боварии комил ҳосил намудам ки дар ҳақиқат ҳам қадами Қурбон машҳур будааст. ман фикр мекунам ки дар солҳои минбаъда ҳам ҳамкорӣ идома меёбад. насиб бошад, чунки мо ҳамеша аз ҳамкории эҷодӣ танҳо хурсанд мешавем. o'ziga xos ijodiy sintezlardan faqat xursand bo'lamiz. Chunki bu san'at va sport mamlakatimiz. чихеле ки роҳбари мамлакати мо Шавкат Мирзиёев мегӯянд ва собиқ сарварамон низ мегуфтанд ки санъат ва варзиш давлатҳоро бо ҳам мепайвандад. San'at va sportchilik dunyoda odamlarni birlashtira oladigan, davlatlarni bir-biriga yaqinlashtira oladigan kuchi yo'q aslida. ва санъат танҳо хубиро мехоҳад ва дили инсонҳоро шод менамояд ва дар он ҳолат албатта лоиҳаҳои нав ба нав рӯи кор меоянд. мо ҳам тарафдор ҳастем. пайгирӣ намуда истодаем ки вақтҳои охир дар Ӯзбекистон шумораи эҷодкорони ҷавоне ки ба шумо тақлид мекунад афзуда истодааст. мегуфтед ки аслан шогирд доред? o'zi asli shogirdingiz bormi? shogirdlar mavzusida дар мавзӯи шогирд акнун ман онҳоро шогирд намегӯям, зеро дар ин ҳолат худамро ба мартабаи устодӣ расониданам мумкин. ҳоло ки ман худ шогирд ҳастам ва то ҳанӯз мебинам, ҷустуҷӯ менамоям ва аз касе чизи ба худ лозимаро меомӯзам. xulosa chiqarishim uchun bir ozuqa olaman. аз ин хотир худро бо овози баланд устод гуфта наметавонам. шояд аз ҷиҳати ташкилоти чизеро омӯзонида бошам, лекин ин маънои онро надорад ки худро устод ҳисобам. to'rga chiqib o'tirishim kerak degani emas. онҳо аз ман чизе меомӯзанд ва гоҳо мешавад ки баръакс. аз ин хотир ҳоло шогирдӣ муайян надорам. онҳое ки тақлид мекунанд бо ман ҳамкорӣ надоранд, худашон мустақилона бо ин кор машғуланд. агар нафаре ки ба ман монанд шуданро мехоҳад ва шахсе ки ба эҷодиёти ман бетараф нест, manga o'xshashga kimdir harakat qilayotgan bo'lsa, agar mani ijodimga befarq qaramayotgan bo'lsa, bu man ин маънои онро дорад ки ман дар роҳи рост ҳастам. аз ин хотир ман ҳеҷ гоҳ аз чунин ҳолат рӯҳ афтода намешавам. man bundan faqat xursand bo'laman va yaratganga shukrona aytaman. ба худованд шукр мекунам ки ягон нафар ба ман ҳавас намуда роҳи маро пеш гирифтааст. ба онҳо низ муваффақият мехоҳем. албатта муваффақият ёрашон буд. раҳмати калон, баромадҳои шуморо пайгирӣ мекунем. бетааҷҷуб ҳам гуфта метавонем ки маҳорати актёрӣ ҳам доред, аммо сабаб дар чист ки дар филмҳо нақш намеофаред? kinolarda biz sizni ko'rmaymiz. агар росташро гӯям, ман дар фикри он ҳастам ки мутахассиси як ҷода шудан беҳтар аст.
агар ман ҳамчун эҷодкор яъне ровӣ маҳорати худро намоиш дода тавониста истода бошам, ин хуб аст. borligini yuzaga chiqara olayotgan bo'lsam, ko'rsata olayotgan bo'lsam, bu yaxshi. Lekin bu аммо ин маънои онро надорад ки фардо сурудхонӣ кунам, дар филмҳо нақш офарам, бо расмкашӣ машғул шавам ва ё дар дубляжи филмҳо иштирок кунам. яъне ман дар ҷодаи хеш барои пешсаф шудан ҳаракат мекунам. аммо барои иштирок дар филмҳо зиёд ҳастанд ҷавононе ки таҳсил намуданд, дорои илми актёрӣ ҳастанд ва аз устодон нозукиҳои касбро омӯхтанд. агар ман ба ризқи онҳо ҳам дастдарозӣ кунам, ин хуб намешавад. agar ularni ham nasibasiga man da'vogarlik qiladigan bo'lsam, bu yaxshi bo'lmaydi. Undan ko'ra masalan беҳтараш ман дар дигар ҷода кӯшиш мекунам мақоми худро пайдо кунам. ба мисоли соҳаи тиҷорат ё истеҳсоли ягон маҳсулот ва ё аз пайи омода намудани ягон барномаҳои телевизионӣ мешавам. ман дар шӯъбаи актёрӣ таҳсил накардаам ва маълумот надорам. аз ин хотир коре ки бо дараҷаи аъло ба сомон расонида наметавонам, беҳтараш машғул намешавам. yoki o'zim zo'r qilishimga aniq ko'zim yetmagan ishni yaxshisi qilmaganim ma'qul. баъзе аз ровиёни ҷавонро мебинем ва пайгирӣ мекунем. агар шумо низ таваҷҷӯҳ карда бошед, ҳангоми ба саҳна баромадан дарҳол овозҳояшон тағйир меёбад. ин аз чӣ далолат медиҳад? оё ин ҳолат фиреб кардани тамошобин намешавад? мабодо бу тамошобинни алдаш бумейдими? акнун баъзан нафароне ки овозҳои хешро маҷбуран ё бо тарзи сунъӣ дигаргун мекунанд, бисёр маврид дар радиоҳо пайдо мешавад. дар мулки мо bizda O'zbekistonda. Lekin ба гӯши шунаванда ё тамошобин овози табиии шумо бештар писанд меояд. Samimiy, tabiiy ovozingiz ko'proq yaqinroq bo'ladi. To'g'ri. агар баъзан маврид радиоро пайваст кунед: ассалому алайкум шунавандагони азиз, бо ҳамин гуна суханрониҳо шоҳид мешавем. барои чӣ лозим аст овозро маҷбуран тағйир додан? ассалому алайкум шунавандагони азиз гӯед ҳам шуморо шунидан мумкин аст. агар ба қалби шунаванда шумо роҳ наёбеду овози хешро бо кӯшишҳои зиёд зебо гардонед, ҳам фоида надорад. chiroyli ko'rinishga keltiraman deb harakat qilganingizda ham befoyda. agar sizga yaratgan худованд агар ба шумо санъати натоқиро дода бошаду суханҳоятон ба инсонҳо муҳим бошад, шумо бо овози паст сухан кунед, ҳам қалбҳои онҳо суханони шуморо мешунавад. баъди ибрози ин суханҳо фикр мекунам ки бо чунин ҳолатҳо бисёр дучор шудаед. албатта имрӯзҳо мешунавам ки даврон ба сину соли хеш назар накарда ба муваффақиятҳои зиёд ноил гардида истодааст. deganga o'xshagan gaplarni eshitib qolamiz. Men Allohga behisob shukr. аммо шукронаи худованд ки барои расидан то ба ин рӯз қариб 15 сол сипарӣ гардид. барои соҳиби ҷои корӣ гардидан ба радиоҳо рафтам. овозат хуб, аммо тарзи талаффузат не. аз ин хотир ба кор қабул карда наметавонем ҳам гуфтанд. ба телевизионҳо низ рафта будам, то баромадан ба эфир низ мушкилиҳои зиёдро паси сар кардам. гуфтанӣ ҳастам ки агар дар 3 радиостансия фаъолият карда бошам, зиёд дидам ровиёне ки ҳангоми суханронӣ овози хешро тағйир медиҳам ва шоҳиди онам гардидам ки баъзе аз онҳо соҳиби муваффақият ҳам нашуданд. аз ин рӯ мебояд ки инсон дар ҳама ҳолат бояд табиӣ ва самимияти хешро гум накунад. Shu sababli nazarimda inson har qanaqa sharoitda ham tabiiy va samimiyligini yo'qotmasligi kerak. пеш аз ҳама. бале, пеш аз ҳама. мо шоҳиди як чиз шуда истодаем. ин ҳам бошад, санъаткорон ва хосатан овозхонҳо тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ ба ҳамдигар ҷавоб мегардонанд. bir-biriga ответ berish. Sizning nazaringiz qanaqa? аз назари шумо ин аз пешрафти шоу-бизнес дар O'zbekiston дарак медиҳад ё сабабҳои дигар дорад? Bunda juda ko'p faktorlar. ба ин ҳолат зиёд асосҳоро пеш овардан мумкин аст. якумин дараҷа шоу-бизнеси O'zbekiston аз формати пешниҳоди клиптаронаву консертҳо каме ба дигар равия гузаштанашонро дидан мумкин аст. Endi meni mutaxassisligim aslida PR.
аслан вазифаи ман пешбурди таблиғот аст, яъни пиар. аз ин хотир баъзан дар давоми 3 сол 10 таронае ки шумо эҷод мекунед шояд дар байни халқ овоза нашавад, аммо як сухани қабеҳе ки нисбати ягон ҳамкасбатон мегӯед дарҳол паҳн шуданаш мумкин. Judayam yomon gaplarni aytsangiz, u ertasigayoq shov-shuv bo'lib ketishi mumkin. агар росташро гӯям, ман намедонам ки кадоме аз он наворҳо барои пиар ва кадоме муноқишаи ҳақиқат. акнун ин корҳоро ба виҷдони онҳо ҳавола мекунем. ҳолатҳое ки санъаткорон бо ҳамдигар тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ ҷангу ҷанҷол мекунанд, барои ман камтар кори айбнок метобад. Bu men uchun biroz qanaqa tushuntirsam bo'ladi. Ozgina erish tuyuladigan vaziyat. Chunki ман фикр мекунам ки санъаткори хуб бо овозаш, бо суруду таронаи беҳтаринаш ва клипи тамошобоб ҳам метавонад диққати ҳамагонро ҷалб созад. ба ин корҳо ин қадар ҳам таваҷҷӯҳ накунанд мешавад. албатта, масалан ҷаҳонгир отаҷонов бо абдулло қурбонов муносибати хуб надошта бошанд, ин пеш аз ҳама муаммои онҳо аст. аз сабабе ки чунин наворҳо ба дасти инсонҳои бефарҳанг мефарояд, дарҳол паҳн мегардад. аз назари ман пас аз тамошои чунин наворҳо бояд ҳар шахс ба худ хулоса барорад, телефонҳои мобилиашро ба ҷояш гузорад, на балки паҳн кунад. ин фикри ман аст. барои ибрози андеша ташаккур. эҷодиёти шуморо мунтазам пайгирӣ мекунем, дар ҳоле ки шумо ба саҳна мебароед, на танҳо ровигӣ, балки инсонҳоро механдонед. умуман шуморо ҳаҷвнигор ҳам гуфта метавонем. demak, birinchi rasmni namoyish etishingiz mumkin. Shohruxxon og'aynilari bilan deb nomlanuvchi rasm izlar. o'zingni olvurmagin degan rasm va qizlardan iltimos qilgan bo'lardik. qizlar, iltimos, o'zinglarni rasmga olishinglar yaxshi, lekin internetdan har xil hidlar chiqyapti. Ana xonada rasmga tushmanglar, iltimos. agar imkoni bo'lsa-da, oldindan aytib qo'ydim. Ozodbek Nazarbekov zo'r san'atkor, lekin yaxshi odam emas. Nuqul Kovliydi deb nomlanuvchi rasm. шояд аз як тараф ҳаҷвнигор гуфта мумкин бошад, лекин ман худро ҳеҷ гоҳ ҳаҷвнигор намеҳисобам. стендапер шуданам мумкин, лекин ҳаҷв профили асосии ман нест. asosiy profilim emas. Men vaziyatdan kelib chiqqan holda yumorni satiraga aralashtirish orqali qaysidir bir nozik nuqtaga e'tibor qaratib berishim mumkin. Lekin мисол дар барномаи консертии лоиҳаи ҳаҷвии «Миллион» бисёр маврид ман асосан дарвозабон ҳастам, агар ба истилоҳи русӣ гӯем вратарь, ва ман ӯҳдадорам ки барои мағлуб нагардидани гурӯҳ саҳмамро гузорам ва барои таъмини ғолибияти гурӯҳ ва инчунин барои задани голҳо мо ҳамлагарон низ дорем. инҳо бошад Алишер Ботиров, Миркомил Мусаев, Маъруф Носиров. аз ин хотир ман худамро ин қадар ҳам ҳаҷвнигор намеҳисобам, вале ба фикрам стендапер шуданам мумкин. Unchalik ham yumorist deb atamagan bo'lardim, lekin menimcha qaysidir ma'noda stendapter bo'lsam kerak. Qaysidir ma'noda. Qaysidir ma'noda. хуб, раҳмати калон. барои вақт ҷудо карданатон ҳам ташаккур ва ман фикр мекунам ки ин охирон суҳбати мо не. ҳоло барои мухлисони тоҷикистониятон бо шумо зиёд вомехӯрем. Tashrif uchun барои ташриф ташаккури бепоён гуфтанӣ ҳастам ва ба мухлисони тоҷикистониямон аз номи лоиҳаи ҳаҷвии «Миллион» саломи гарму ҷӯшон равона мекунам. насиб бошад бо шумоён албатта вомехӯрем. ба ҳар як шӯхиҳои гурӯҳи «Миллион» табассум карданатон ва аз пайгирӣ намудани шумо ин эҷодиёти майдаяки моро инчунин барои кафкӯбиҳоятон раҳмати калон мегӯям. olqishlaringiz bilan xursand qilib turganingiz uchun kattakon rahmat aytaman va Million jamoasi албатта лоиҳаи «Миллион» дар баробари мухлисони o'zbekistonияш ихлосмандони тоҷикистониро низ аз ёд намебарорад ва умедвор ҳастем ки минбаъд низ аз тамошои барномаҳои консерти «Миллион» шумо табихешро болида мегардонед. Katta rahmat. баъди ин қадар таманниёт онҳо як чизро интизор ҳастанд. ин ҳам бошад, оё Даврон Кабулов бо забони тоҷикӣ ягон чӣ гуфта метавонад? Shu narsani
narsani ular kutyaptilar. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, yolg'on gapirmayman. Agar rostashro go'yam, zaboni tojikiro inqadar خوب نمیدانم. ҳозир сухане ки ба сари ман омад, ҳамон гапҳое ки дар тӯю маъракаҳои зиёд истифода мешаванд, агар ба хатогӣ роҳ диҳам, бахшиш мепурсам. Чи ба шумо рақс ба намебироетон, рақс кунетон degan gap faqat esimda. Насиб бошад дар барномаи консертие ки дар Тоҷикистон баргузор мешавад, Студия микрофонлari qarshisida Davron Kabulovni tojik бо забони тоҷикӣ гуфта медиҳам, худо агар хоҳад. боз як чизро пурсидани мехоҳам. Албатта пешакӣ узрхоҳӣ мекунам. Ин ҳам бошад, охирон барномаи консертии гурӯҳи Миллион кай манзури омма мегардад. Насиб бошад то замоне ки ин суҳбат пешкаши омма мешавад, мо барномаи консертии соли 2019 ҳамонро тавассути сомонаи YouTube тақдими тамошобинон мегардонем. Тахминан 1 ҳафта ё 10 рӯзи дигар боқӣ мондааст. tarmoqlarda YouTube video hostingida joylashtiriladi. ба шумо раҳмати калон. бинандагони азизу арҷуманд, ин буд суҳбати кӯтоҳи мо бо симои шинохтатарини намоишад Даврон Кабулов дар шаҳри Тошкент. Ва мо ба хотири равшанӣ андохтан ба чанд масъалаҳо хостем эшонро даъват намоем ва мо хурсанд аз он ҳам ҳастем ки эшон пешниҳоди моро, таклифи моро рад накарданд ва чиқале ки дар боло қайд карда гузаштем, суҳбати мо боз ҳам идома меёбад дар сафарҳои навбатӣ ба мамлакати афсонавии Ӯзбекистон. Бояд қайд кард ки сарпарасти барномаи мо ин ширкати хизматрасонии такси 24 ва мактаби ояндаи Дурахшон. Сизга катта ташаккури зиёд, бори дигар хуш омадед. yaxshi kayfiyat welcome bahramand bo'lar har kim sahnada million. Приятно? А вы знаете, о чем идет речь? Закажи от 3 или более поездок. Выиграй смартфон Samsung A10s или 10 бесплатных поездок. В течение 14 дней закажи такси по номеру 2424. Конкурс действует до 30 декабря. Такси 24. Быстро, удобно, приятно.